ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гироми қадр. Умедворам ҳар як шумо соз, тансият, хонавод буден. Бардурои азиз, дар навори имрӯза танҳо ва танҳо мошинои мехостагии шуморо мондагем. Умуман реклама нест, танҳо мошинои мехостагии шумо. ҳатман шерои нар қадрдонӣ кунен, як дона лайка саршавӣ наворда обязати назанен ва чӣ гуфтаниям 3 соат ёки 2 соат пас навор дорем. интизорем комментариҳои шуморо 5 бор зиёд нависен. Обязательно пешниҳод мекунем баҳртон обязательно мошинои мехостагитона. Аммо навор ай мошин бозор имрӯза мошинои навак ба навор гирифтагиам. илтимос мекунам то охиша ногузоронда ягон наворро тамошо кунен. шерои нар комментарияда нависен 5 бор зиёд мошинои мехостагитона 2 соат пас бо мебинен иншалло. лайкҳоро дариқ надорен, наворро тамошо кунен, роҳат кунен. дӯстони азиз, наворро мо шурӯъ мекунем. ҳатман лайкҳои худро дариқ надорен. Яке машини фурӯшимо машини советска, якчанд дона советскои бисёран. илтимос мекунем наворро пешаки то охиша тамошо кунен. ваз 21 014 бардурои азиз, дархост бисёр шуда буд. якта хуб шаёфтем. соли нав соли 2006 авио мотори 1.6 инжектора, ҳам бензин доро, ҳам газ машин, коробкаш механик. ҳолати машин ҳолати беҳтарине. қарор дорад дар шаҳри душанбе бардурои азиз. ва нархша боша 17 000 сомонӣ гуфтасе 122 000 рубли рӯш мешавад. савдо боз дора. соҳиби машин қайд карда ки ҳолати машин хубай, 5 моҳа ҳуҷҷат дора. аккумулятори нав, ходовоёш ҳолатиш хуб. машинча состояниш холаси гап ба талаботи ҳозира 100% ҷавобгоҳ. лайкҳоро монен обязательно бо такрор ба такрор мегем. комментарияда нависен, якчанд соат пас бо навор дорем. бартон пешниҳод мекунем ва шахсоне ки 82% ки меҳмонен, шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем бародаро наворо маъқултон шуда боша. обязательно лайк монен, ҳатман дар канали мо подписатсия кунен, зеро ки 80% зиёдтартон меҳмонен. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорам. мошини навбатӣ мошини советский мебошад. ваз 21 07 аниқтараш. соли бароиши 07 соли 2003 май бардорои ҷон. авио моториш 1.6 сӯзишвориш боша, ҳам бензина, ҳам газ. коробка передачаи машин механик мебошад. машин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва машин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархи машина бошад 10 000 сомон гуфтасе ки 67 000 рубли рӯз мешавад. савдо албатта дора бардорои ҷон. хуб соҳиби машин қайд карда ки машин ҳолатиш беҳад хуба. 4 баллони нав, техас мотор дора, газ ҳам дора, газ ҳам кор мекунад. гуфтагиай ҳолатша гуфтагиай хуба. рақамош дар рӯи экран аст. бардурои азиз, касе ки харидорин бо бирем бинен ай наздики. савдо обязательно дора. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. бардурои азиз, ҳар яктатон хоҳиш мекунем, шахсоне ки мошинои мехостагитона намебинен ва мехоҳед бинен, обязательно ай 5 бор зиёд дар комментария рӯи ҳам нависен. мо обязательно бари шумо пешниҳод мекунем ҳам мошинои мехостагитона. ҳар яктат фикрото ҳар як инсон ҳозир комментария кунен, то ки мо ҳам бега ягон 3-4 соат пас дер навор шид бо бартон пешниҳод кунем. зинда ва сарбаланд бошен, лайк монен, дашти наворро тамошо кунен. беҳад навор дору шудагем, мошинои мошинбозор якчандта тамошо кардагем. ногузоронда хоҳиш мекунем тамошо кунен. дӯстони гиромӣ, бари шумо пешниҳод мекунем ваз 21099 ки тюнинг кардаган, камтаракам боша, меҳнатш кардаган. камтаракам не, хела меҳнатш кардаган. бардурои хато накунем. соли бароиши мошин соли 1992 бардурои азиз. авио моториш 1.6 инжектора. сӯзишвориш ҳам бензин дора, ҳам газ дора. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ноҳияи ёвонда айни ҳол қарор дора. нархи мошина 11 000 сомон гуфтасе ба қирби имрӯза 79 000 рубли рӯз мешавад. бардурои азиз, соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад ҳолати хуб ай, документам дора. то сентябр салон 014 беҳад ҳолаташ свежа. биёям бинанд, краска, нарӯшка бекор. мошин хулоси гап кори зиёдатӣ талаб намекунад, расходи зиёдатӣ талаб намекунад. рақамошон дар рӯи экран. марҳамат занг занед. шахсоне ки лайк намуден, ҳатман лайк монен. агар меҳмон бошен, ҳатман подписатсия кунед. навора идома метем. дӯстони азиз, бари шумо пешниҳод мекунем ваз 21 раки. соли бароишиш соли 2005 солои кана нест. авио моториш 1.6 сӯзишвориш бензин, газай пешак мегем. мелчовка кор дора. мелчовка мақсад расходи кам таракак.
бензин газе такрор мекунем. Коробкаш механик, ҳолати мошин ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 11 000 сомон нархи мошина гуфтаистанд. 79 000 рубли русӣ мешавад. Албатта ки бо савдо дора бордура азиз, салон обшивка каштагӣ бе ягон каломудӣ. ҳолати мошин краска талаб нест. 4 баллони нав, ходовоян хуб, моторшам мотори звере қайд карда. соҳиби мошин касе ки харидор боша, рақамошон дар рӯи экран мондагием. марамат метавонед занг занед, бо маълумоти бисёртара аз худашон дарёфт кунед. ва фаромӯш накунед, ҳар як инсон дар комментария, дар зери комментария нависонед мошини мехозагитона. хоҳиш мекунам як бор нанависонед, 4-5 бор нависонед, то ки мо ҳам мошини мехозагии шуморо интизорем. нависонед, бартон пешниҳод. хуб дӯстони азиз, навор идома дора. мошини навбати Lada Priora мебошад. соли барориши Lada Priora соли 2008 абиём моторш боша 1.6. сӯзишвориш бензин газа, коробка передачаш механик. ҳамин мошинам бо дархост шумо якта не як дута наворда мешавад. бисёр комментария дар нависини мошина наҳоят тағалтид пешниҳодтон мекунем. гап зиёд намекунем. ҳолати мошина ҳолати хубай бордура азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 28 000 сомонш гуфтаиста. ба қурби имрӯза бордура азиз, имрӯз 201 000 рубли русӣ мешавад. салончаш чоза краска талаб нест. 4 дискаи 15 торс задагӣ. соҳиби мошин қайд карда ки рули мошин гидравликаи ҳуҷҷатҳо 1 сола, тонировка ҳам 1 сола, системаи музикаш беҳад хубай гуфтагай. диска баллонои нав, савдо дар назди мошин. илтимос вақти занг задем бисёр савол натен, биёед ай наздикӣ бинем, гуфтае ай наздикӣ савдо кунем. рақамошонро дар рӯи экран зикр кардем. харидорои аниқ бошед, метавонед дар тамос шавед ё ин ки ай наздикӣ рафта дӯстони гиромӣ, навора идома метем. баъри шумо пешниҳод мекунем ВАЗ 21 10 раки. соли барориши мошин соли кӯҳна нест, соли 2006 мебошад. абиём мотори мошин 1.6 сӯзишвориш бошад, бензина. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина бошад 9000 сомон гуфтаиста ки ба қурби имрӯза 64 000 рубли русӣ мешавад. савдо бо албатта ки дорад. соҳиби мошин қайд карда бордура аст ки срочно мошини фурӯше. ҳолати мошин ҳолатиш хубай. мошина ҳама ҷош 100%. дарунушка ҳамтар мелчовка кор дора. мошин нахадуай дига ҳама ҷош 100% гуфтагай. ҳолати баллонашам бад нест, краска талаб нест. рақамошон дар рӯи экран, касе ки харидорен дар тамос шавем. дӯстони гироми қадр, навора идома метем. такрорам шава, ҳатман ҳар як инсон мошини мехозагиса дар комментария обязательно 4-5 бор зиёд нависанд. Lada Priora мошини навбатия бордура азиз. соли барориши мошин соли 2010 мебошад. Priora абиём мотори мошин 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад мошин дар шаҳри Ҳисор. нархи мошина бошад 24 000 сомон гуфтаиста. ба қурби имрӯза 173 000 рубли русӣ мешавад ва ба ҳазур савдоам карда мешавад гуфтаге. соҳиби мошин қайд карда ки фавран фурӯхта мешавад. мошин нахадуай муомила дора, беҳад саросимаем, пул фавран зарурай. харидоро занг занам гуфтаге. рақамошон дар рӯи экран ҳастае. марҳамат, метавонед занг занед, бо оиди мошин бисёртар маълумот гирен. ҳамхемо навора идома додан мегирем. ҳатман лайкҳоро мондан гирен. шумоам Tayvo Nexi баҳри шумо барои комментария дар нависа будем. мо пешниҳод кардем. ҳолати хуб шафтагем. краскаш без сарапина. соли 97. абиём мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ. навоздухай мошин бордура гуфта намона. коробкаш механика. ҳолатиш ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 14 000 сомон гуфтаиста. 100 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад ҳолати хубай. ҳолати техникишам 100% ҷавобгоҳ. коробка, мотор ҳамаш 100%. бе ягон камбудӣ, бе ягон таърифи зиёдатӣ. фавран фурӯхта мешавад. мошин дар тарафҳои гаи пушти гаи дар назар дора, тарафҳои шайнак ҳамҷоро бордура азиз.
фавран фурӯхта мешавад. пул лозимай ба ҳамин сабаби мошина фурӯхтане. кузуфи мошин ягон камбудӣ надорад. чашкҳо задагӣ пусидагӣ варид мошинест. хулас дига бе краскашам бе ягон проблема. баъд главни асосиш ки ҳуҷҷатам 9 моҳи дига дорад. бисёри баъд таъриф карда бардора аз гапа бисёр мазаам. рақамошо намондагӣ ин буда тамошин касе ки маъқулай. баъд шербачаҳо ба саҳми ҳар як инсоне ки моро тамошо мекунанд ҳар як обуначӣ мерасонем ки 81% ки моро тамошо доранд бе обуна шудан, яъне бе подписатсия тамошо дорен. шербачаҳо шумо хоҳиши илтимос мекунам таги навора як бор аҳамиятен подписатсия нависаga зер кунен. шумо хоҳиш мекунам ҳатман ҳар яктатон агар мушкилӣ набоша як дона лайк намонед то ки кори мо ҳам пеш рава. дар як рӯз 2 навор 3 навор баҳри шумо дар хизмати шумо бошем пешниҳод кунем. чанд қайд дастгирӣ кардем иншоалло ки бо наворот тез мешавад. мошини навбатӣ бо дархост шумо ягон BMW арзон як чанд бародар нависа буданд ё вай на баҳртон пешниҳод мекунем. BMW тройка свет необычный соли 1992 объем моторш бардор аз 1.8 ҳам бензин дора ҳам газ ҳар душ бе ягон камбудӣ кор мекунад. қайд карда коробкаш механика ҳолати мошин ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бошад 13000 сомон гуфтасе ки ба қарби имрӯза 93000 рубли рӯз мешавад. мошин боз савдоам дорад. ҷои мошин қайд карда ки мошин хаддавои мотор ҳамаш 100%. болои аккумулятори нав мошин транзит воздухе ҳолати мошин ҳолати бад нест ба пулаш арзанда аст гуфтаги. рақамошон дар рӯи экран бо ягон чӣ гузашта мешавад. марамат каси харидорен занг занед. бардорои азиз баҳри шумо пешниҳод мекунем як некси арзонака. ҳатман лайк занед ба хотири ҳамин хеле нархҳои арзон. бо комментария данависед хеле мошини арзонамон мо пешниҳод мекунем. дайво некси бардорои азиз бародар равон карда соли 2002 гуфтаги. объем моторш 1.6 ма фикр мекунам 2002 намеша ё шумо дар фикротона нависонед. объем моторш 1.6 ҳам бензин ҳам газ коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин некси яга ва қарор дорад мошин дар шаҳри бохтар 8000 сомон нархи мошина гуфтасе 57000 рубли рӯз мешавад. бардорои азиз сои мошин қайд карда ки мошина ҳолаташ бад нест. бардорои азиз мотор кам таракак овоз бовардесе ҳуҷҷат дора мошин балонош миёна кузуфшам ҳолаташ бад нест. бардорои азиз мошинака бигем кам тарак кор дора. бардорои азиз хадавоёш хадавои миёна ягон мошини советский боша вариантҳои алишира мебинем гуфтаги. рақамошон дар рӯи экран бо занг бизанед. ҳамин оиди мошин хеле маълумоти конкретни додагӣ нест гуфтига. бо занг занед бо худам пурсон шавед. бардорои азиз хеҷбек бисёртар менависем. ягон хеҷбеки созмон ба дили пирмон ки мо гуфти гапо дига ягон пил расход накунем. ина бартон пешниҳод мекунем як хеҷбеки беҳад состоянии гизалаша. соли бароши мошин соли 96 ма. бардорои азиз объем моторш 1.6 сучвориш бензина ҳам газ коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бошад 48000 сомони тоҷикӣ мегӯянд ки ба қарби имрӯза 346000 рубли рӯз мешавад ва боз савдоам дорад. сои мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. мошина усто подъёмник ҳамаш хати саволу ҷавоб шхати биёен проверка кунем бабарен бе ягон тангаи зиёдатӣ. мошин расход умуман надорад. рақамошон дар рӯи экран марҳамат метавонед занг занед. бардорои азиз шахсоне ки мошинои мехосагитона наден ё ки ҳатман дар таги комментария 3-4 бор 5 бори мошинои мехосагитона бинависен. ҳамат ҳар як инсоне ки моро тамошо доред нависен то ки мо дар хизмати шумо бошем бо мошинои мехосагитона пешниҳод кунем. хуб навори идома дора баъри шумо пешниҳод мекунем. бардорои азиз якта дига сиданчаро Opel Astra дар кузуфи сидан соли 1993. бардорои азиз солои канай объем моторш 1.6 бензин газа коробка передачаш механика мошина. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қайд кардаги асоби мошин ва қарор дорад дар ноҳияи Деваштич.
یعنی که قونچی پیشینا 23000 سومون نرخ ماشین مگه 165000 روبل روسی میشوه. سوی ماشین قطعی که فورا فروخته میشوه. کراسکن ازش بکور حالت موتورم بعد نیست گفتگه. رقمش در روی اکران است. کسی که خریدار باشین در تماس شین، زنگ زنین، پرسون شین، با معلومات بسیارتر از خرید سوی ماشین دریافت کنین. واردور عزیز دقیقه وقت شما را میگیرم حتما یا بر با دقت حالت دومه هستم که 81% که مهمونین در کانال ما حتما لایک مون شیر بچو кнопкаи сирхи подписаться зер кинед, зангуларо пахш кинед. бисёр лайк намонда, бисёр подписаться накард, хоҳиш мекунам. ҳамин меҳнатҳои мо ба ҳамин хотире ки шумо лайк монед, подписаться кинед, то ки мо руҳ баланд шем, обязательно бо тез навор кинед. вақт 1 секунд вақти шуморо ҷудо мекунед. خب دوستان عزیز ماشین نوبتی Opel Astra F در کجا هچبک یا دیگه پیشنهادتون میکنیم که سالیش هم سالی 96 مای ارزان‌تر ایش ابیو موتورش 1.6 سوفریش بنزین گاز коробка передач بروش مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین در شهر دوشنبه قرار داره. نرخ ماشین 35000 سومون گفته سه با قرب امروزا خب 252000 روبل درست میشه باردور عزیز بخشش. سوی ماشین قطعی که فورا فروخته میشه. ماشین اساساً سازه 4 балони нав, 2 аккумулятори нав, солона ҳуҷҷаташ ҳаст. хулас мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надора гуфтага. рақамҳошон дар рӯи экран аст. бо WhatsApp имо ҳам доранд. метавонед як бор занг занед, бо ай наздикӣ равед, мошина бинед, бо маълумотҳои бисёртар аз худашон дарёфт кунед. бардори азиз навро хоҳиш мекунем то охиша тамошо кунем. бо якчанд мошино аз мошинбозоранд ки гуфти гапо сёмка кардем, ба навор гирифтагем, мебинен нархи навои мошинбозоранд мефаҳмед. ҳатман хоҳиш мекунем нагузаронда то охиша тамошо кунем. бо мошинои хуб ай пешам гуфти гапо караван бисёртар менависен дар комментария шер бачаҳо. ба ҳартон пешниҳод мекунем якта Opel Astra F дар кузуфи универсал, яъне ки караван мошина аз соли 97 май бардор азиз объем моторш 1.6 ва сушвориш боша бензин газ. коробка передачаш механик, краска без царапина, 4 диска балони пачка. коробкаш механика такрор мекунем. ҳолати мошин ҳолати хуб дай қарор дора. айни ҳол дар ноҳияи қабодиён 36000 сомон нархи мошина гуфтасе 259000 рубли русӣ мешава вилояти хатлонда. сои мошин қатъи ки срочно фурӯхта мешава. мошин бе ягон камбудӣ, нашоти мотор, ходовой, ҳама кузуфаш саволу ҷавобш қатъи. каси харидора марҳамат кунад. рақамҳошон дар рӯи экран метавонед занг занед. دوستان گرامی نوار ادامه میتیم. بحر شما پیشنهاد میکنیم Opel Astra F باید دیگره در کجوفی universal ایشان باردور عزیز. سال ماشین سال 1997 مای объем мотор 1.6 сушвориш бензин газ. коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад мошин дар ноҳияи Фархор. нархи мошина боша 24000 сомон гуфтасан. خب با قرب امروز 173000 روبلی روسی میشوه. سودا باز کرده میشوه. سوی ماشین خیلی که حالت ماشین حالت خوبه. گشته سه کار کرده سه در خدمت مردمه. یگان بار گفتی گپو یگان ادکاس کردگی نیست ذره رو. رقمشون در روی اکران هسته. خریدار باشین زنگ زنین ایمو واتساپ شونده با قدشون هم صحبت شوید. دوستان عزیز نوار ادامه میتیم. بحر شما پیشنهاد میکنیم Opel Astra F در کجوفی خجیبک. در این نوار خجیبک ها بسیارترند. سالی براش خجیبک سالی 1994 میباشه. объем موتورش 1.6 سوشوریش بنزین گازه коробка передачаш باشه مکانیک. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین قرار داره در شهر وحدت. نرخ ماشین باشه 35000 سومونی میگه که با قرب روسی 252000 روبل روسی میشه. سوی ماشین قید کرده باردور است که ماشین همه جوش 100% یگم عیب نداره. داکومنتوش یک سالای
мотор модулай 100%, губковат кардаги мошин, электропакет, ҳамаи наварторш ҳаст. Мошин ҳама ҷош 97 кардаги гуфтаги. Рақамошон дар рӯи экран занг занед бо харидории аниқ бошен. Бардорои азиз, навора идома метем. Баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузуфи седана свети необични, соли 1993. Объем мотори мошини 1.6 бардорои азиз, сӯзишвориш бензин, газ. Коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин дар шаҳри Кулов. Нархи мошина 22 000 сомонӣ гуфтааст ки 158 000 рубли русӣ мешавад. ва боз савдо ҳам дора. Маълумоти бисёр додагини зоиди мошин, танҳо гуфтаги ҳолати мошин ҳолати хубай, гази бензиниш кор мекунад, моторуш модулай гуфтаги. Рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Харидор бошед, вақт соата бинен, дер нашида бошад. Дар Тоҷикистон ай номерои Тоҷикистон занг занед, бо маълумотро дарёфт кунед. Шербачаҳо ай шумо хоҳиш илтимос мекунем 1 дона лайк. ҳар як инсоне ки ҳар як шербача, ҳар як мардаке ки тамошо доранд, лайк бе лайк нагзаред. Обязательно лайк монед. Агар меҳмон бошем, подписаться. Хуб дӯстони азиз, навора пешдаши идома метем. Бари шумо пешниҳод мекунем Mercedes Benz C-класс. Соли бароиши мошин соли 1995 мебошад. Объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ. Коробка передачаи мошин автомате. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 46 000 сомонӣ гуфтааст, ба қурби имрӯза 331 000 рубли русӣ мешавад ва савдо мешавад албатта. сои мошин қайд кардаги бардорои азиз, мошин бениҳоят тоза, мошина мӯйсафед ҳайкагия, яъне ки гаштагия ба мошин, чашкош тоза, варид умуман надора, ягон проблема мошин надора. Илтимос беҳудаам занг назанед, ғам натен гуфтаги. Харидори аниқ бошен, биёен бинен состоянии мошина маъқултон шид. Савдо дар назди мошин албатта ки карда мешавад. Мошин полуобъёмни кардаги бардорои азиз гуфта намонам. Рақамош дар рӯи экран аст, дар тамос шен, бо маълумотро дарёфт. бардорои азиз, навора идома метем. Баҳртон пешниҳод мекунем Mercedes Benz C-класса, яъне сечка объёмни раст. соли бароиши соли 1997. объём моторуш 1.8, сӯзишвориш бензин, газ. Коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад мошин дар ноҳияи Рудакӣ, ба қавли дигар Ленинский район дорад. нархи мошина 60 000 сомон мегӯяд, 432 000 рубли русӣ мешавад. бардорои азиз, сои мошин қайд кардаги салому алейкум бародаро. ҳавоиди мошин, ҳолати мошин беҳад хубай. танҳо печакӣ гав занем ки харидори аниқ занг зананд, биёянд бинанд краска бесарапина, мотор звер, 4 диска баллонои ҳолати миёна. рақамош дар рӯи экран ҳаст. касе ки харидор бошен, занг занед, боз маълумоти бисёртара аз худашон дарёфт кунед. хуб дӯстони азиз, баҳртон пешниҳод мекунем якта Mercedes полуобъёмниро боз. Mercedes Benz C-класс, соли бароиши соли 1995. объём мотор 1.8 бардорои азиз, сӯзишвориш бензин, газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 50 000 сомон гуфтааст бардорои азиз, ба қурби имрӯза гардонем 360 000 рубли русӣ мешавад. савдо бо дора 100%. сои мошин қайд кардаги бардорои азиз ки мошин ҳолати беҳад ҳолати хуб, 1 сола ҳуҷҷат дорад. танировкаш хати мошин полуобъёмни кардаги, гази бензин, қонуну қоидаш хати кор мекунам. системаи музикаш, самбуфер, ҳама ҷош беҳад хубай. танҳо харидорои конкретни занг зананд, якчи муомилаи мусалмонӣ соз карда мешавад гуфтаги. рақамош дар рӯи экран, дар тамос шавем. боз дӯстони гиромӣ, намехоҳам бисёр такрор кунам, гуфти гапҳо худам нағз набинам ҳамин чиза. аз шумо хоҳиш мекунам, инсоне ки моро то ҳозиран тамошо дорен, як бор тагра бинен, подписатсия карда набошен, ҳатман подписатсия кунен, лайка дареғ надорен дар ин навор, аз шумо пул намегирам, ҳатман лайкҳои бепула занед.
бисёр бародаро дар комментария ай ҳамата бисёр амис Starex менависанд. Ман ҳар навор кӯшиш мекунам пешниҳод кунам Hyundai Starex. шумо ҳам албатта ки нависен дар таги навор мошини мехусоитона 4-5 бор зиёд. Hyundai Starex бародарои азиз мошини навбате соли 2000 май B8 тоза оли рафт навор дошта бод мешин. Авио моторш DVD дизелай коробка передачаш механик ҳолати мошин беҳтарин. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 31000 сомонш мега 223000 рубли русӣ мешава. мошин ҳама ҷош 100% бе ягон камбудик, коробка, мотор, салон беҳад салони тоза, беҳад меҳнат карда. Харидор бошен, суратҳоша бинем, ҷо маълумай, рақамошон дар рӯи экран, касе харидоре дар тамос шавем. дӯстони азиз баҳртон пешниҳод мекунем Hyundai Porter ки бисёр дар комментария аз ҷумла ҳамин мошинро менависен. любителош бисёрен, ҳатман лайк монем, бо нависен, бо пешниҳод мекунем навори оянда. Hyundai Porter як гай бародарои азизи. хуб соли бародарои азиз солша нанависа, афсус раво накарда. ҳолатша гуфтага, ҳолатш беҳад хубай. қарор дорад пешаки гавзанем дар Хуҷанд 53000 сомонш мега. мошин бигем қариб 1 соати дар даст як нафар кор кардеса. камбудиша надидай, ҳозирам кор кардеса. биёен мега ҳай кинем бинен бисёр гап чизе ки боша, нарх наво мекунем, савдо мекунем, бо минус мекунем. ҳолатш беҳад ҳолати хубай. ранги пачка бар ин кор мекунем мега ягон бор ягон ҷош ҳадиш кагнесем ягон ҷош байнес. полни наворотаи мошин ҳама чизош кор мекунем гуфтага. касе ки харидор боша 100% мошина метавонем бо дар тамос дӯстони азиз бисёртон Motorola менависен на пешниҳодтон кардем. соли Motorola солаш 2022 бародарои азиз. хоб 1200 кубай ба тамоми санадча хуҷанда қарор дорад 12000 сомоншон мега ё на панавам умуман ҳайкак несан ё новинкуам бародарои азиз. беҳад хубан заряд қатъи. пас нигоҳ кунем бародарои азиз гуфтага ки ҳама ҷош кор мекуна, ягон компания надора. пробег 0 ами мумкин 50 километр боша баро ки тоиски нава гаштагӣ нест дар Тоҷикистон. рақамошон дар рӯи экран касе ки пурсониш дабуден бо тамоми навошон дора метавонед занг занед WhatsApp дар суратошон равонатон мекунанд. худованд нигоҳбон. дальчи шерои нарх мошинбозорро тамошо кунед, нарх навораи мошинбозор бинед. шахсоне ки меҳмонен шер бачо ҳатман подписатсия кунед, лайк монед, дальчи тамошо кунед роҳат. Я плюси дига юфтем бародарои азиз сафед ана солиш 2010 авио моторш як гашти гибрид 5.5 литр дар 100 км расход дора. 4 дискаи заводской балной 80%. ягон детали мошин кор надора. ҳуҷҷати солна дора? Надора. растамошка кардагиша? растамошка кардаги бародарои азиз. ана бо диққат тамошо кунем бародарои азиз. ҳозир як салонша шумода нишон дем. дар қафо электропакет, салон тоза, салафан кашидагӣ, химничка кардагӣ тайёр. мошин таги намес қариб ки ягон 90%иш тайёрай. 4 даруси электропакет, блокировкаи даро, коробка автомат, старт-стоп, мультирул, монитор. ё алижда чӣ хел яка намешавада. номерои телефонам оя 987 64 44 64. касе конкретни харидора ина марҳамат тайёрай растамошка кардагия ҳуҷҷати солна надора. тамом ҳардуш растамошка шидагия алиш намешида бародарои азиз. сечка юфтем сечка объёмни солишам 99 солиш 1999 авио моториш 28 1 сол тонировка 1 сол ҳуҷҷат. мошинча краска талаб неста дискои 211
یک بادی خط تماشاش کنین. سرسین خوبه بارده از حالتی بهترین ده الیگانس ها بادی خط بارده از تماشاش کنین. 90,000 سومون با معامله داره. لبابای کابوچه سویت سمارک بارده عزیز. کراسکش عموما سرپینه نداره. در کفاش الکتروپاکت چخولکای نو. انا коробкаш автомат 4 дар электропакет регулировка ба кавой кондиционер кор мекуна. 310,000 пробег. приборша хеле чӣ кардаган. чанд қар аз худ дора? газ дора ё ки бензини холия? бензини холия. чанд? 10-11 литр дар 100 километр аз худ дора. алишда чӣ хеле ака? алишда чӣ хеле? алиш мешавад. вариантора хулас мебинё. номери телефон тагам зака 933 номеро акара зер навардам. меонам касе конкретни хайр дора. 90,000 бо муомила дора. алишани мешава. аз сраҷи караван ёфтем бародаи азиз. солиш 2002 объем моториш 1.6 инжектор. бензини холи бародаи азиз. 65,000 бо муомила дора. ҳуҷҷати солна чанд қадр дора? 1 сол ҳуҷҷати солна дошта бародаи азиз. транзит бо диққат тамошо кунед. мошинча краска талаб нест бародаи азиз. ҳозир аз салонш сар мекунем чӣ дора. ла яхка дага чӣ дар қафош ручной барда азиз. салона ана салафан кашидаган. консояш кор мекуна. дар пеш электропакет регулировка ба кавой ана мультирул. коробкаш механика. консояш кор мекарда. капот чӯя кӯя барзил чака на марамат барди азиз. моториш инжектор. бензини холи. на пломбои заводской дестем барди. фартуқш удар хурдагӣ нест. хай касе конкретни хайр дора. ҳар як деталша аҳамията бо занг занин ай пеш бин мошина бинен. чанд литр аз худ дора сатада? 8. кузов пеш қафо трактор ҳамаш қойда бия. номераи телефон чанд буд ака? 985 28 47. алиша чӣ хели? вариантора мебина. на марамат борда азиз. вариантора мебина. вариантора алиш мақсад ҳасте. кемри ди ёфтем бародаи азиз. дубай солиш 2008 объем моториш 2.4. газ бензин газ евро 4. цвет сиёҳ. мошинча краска талаб нест. 4 диска баллони нав. 1 сол ҳуҷҷати солна. 100,000 сомон бо муомила дора. заводит ҳаён ба фикрам кор ки заводит кор кисе бародаи азиз. бо диққат тамошош кунен. ҳозир агар салонш сар мекунем ки чӣ дора. сери салон дар бародаи азиз. дар қафош электропакет. ина марамат салон. чор дар электропакет. блокировка даро. коробка автомат. климат кондиционер кор мекуна.
Пробегиш 106,000 нишон дода се бардор азиз. Гази евро 4. Як капоча бардор ака. چند لیتر از خود را گاز قطع کرد؟ نمیدونم ولی حساب نکرده نه مرامت بارده عزیز موتورش زوادید کار کرده است ماشین چی راست خود را کرد؟ چی راست خود فقط ایکنی نه بارده عزیز ماشین یکون از خود نداره که میگه فقط یک نمبر میگیری تمام نمره یکه 886 37 870 چنده؟ 8 نمره اکر از زیر نوردم میمونم علیشده چه خیلی اکر واریانت ها را میبینیم واتساپ دارید این نمره اکر از زیر نوردم میمونم واتساپ دارن کسی که واریانت علیشی داره در واتساپ پیشنیاد کنین 800,000 با معامله داره شورالت سپارک گفتیم بارده عزیز سالش 2012 ابیا موتورش یک بنزینی خالی بود کاریسکی ها نیا کنیم بارده عزیز سویت مندال 60,000 سومون با معامله داره چند لیتر در 100 کیلومتر از خود داره 4-5 لیتر در 100 کیلومتر از خود داره همشا کنیم بارده عزیز زوادید کار کرده است 4-5 نه لیتر در 100 کیلومتر از خود دارد ترانزیت های دچکوی پارکترونیک قفو بالنوی 80 فویزه محکمه значит یخ کدگی آجی کوی پراش اوه داره قفوش بارده عزیز الکتروپاکت کожний салон پیشکچش کل کیسه گرم این موشینچوی کمرس خود زوران نیا که این بارده عزیز در پیش الکتروپاکت هر چورش الکتروپاکت های автомат کلیمت کنسانرش کار میکنه обогрев сидений дошта бардои азиз транзит тайёр ҳуҷҷати солна чанд қад дора 1 сол ҳуҷҷати солна дора бардои азиз номерои телефон чанд ака 886 37 87 ҳамоё номеро ака 886 37 878 زیر نورده هسته کسی کنکریت میخرید دوره علیشده چه خیلی واریانت ها را میبینن مقصد علیشی را بده بارده عزیز واریانت های علیشی را میبینن زیر نورده هسته هم نمرو دا واتساپ داری هسته هم واتساپ نه واتساپ هم داشتیم خیزبه گفتیم بارده عزیز سالش 1997 موشیچه یک دسته کوزوفی توزه دوره Animatorش پرستوی گاز بنزین اردش کار میکنه کنسانردار کنسانرش یخ کار میکنه 4 دیسکا بالونی نو دیسکوی رمشکه حجت سال نداره 7 ماه حجتی سال نداره برده عزیز با دقت تماشا کنیم 50,000 سومون با معامله داره از زوادی تای ماشین کار کرده سه برده عزیز حالتی بالونوش هم بامپرش کمتر خیلی طرفش خروشی داده بف یک بودی خیلی برده از تماشا شدیم دیگه جوش مقصد کرس که طلب نیست گویا چشکاش نشون تکن نه بردر عزیز همان پلومبا دستین پلومبا گرمتیکای زوادسکای تا کپوچا میکشه که همان آمد بردر عزیز موتورش چشکای زوادسکای
نه فارتوک مردش اما پلمبوی заводской аккумулятори 93 چند لیتر از خود داره 115 لیتر گاز قطعی 115 کیلومتر میگرده موتورشو کده ولی اوی کردگی نیست موتورشان فهمو نمره تلفن چند دکه 71 82 علیش ده چه خیلی نمیشه نه